Суол ҳамчунин аст, ки яке аз хоҳарҳо гуфтааст, ки барак Аллоҳ фикум, ин хоҳар ба як ҷавоне шавҳар мекард. Шавҳаришам гӯё ки худшо мусалмону муваҳҳид мегӯяд, лекин ин ҷавон Солиҳулфавзона гӯш мекунад ва Фулайҷа гӯш мекунад. Аммо ин хоҳар маро, бандаро гӯш мекардааст, дарсҳои тавҳидиро. Ва шавҳараш гуфтааст, ки ин ҳамин Абу Муҳаммада гӯш накун. Чаро? Гуфтааст, ки такфирӣ аст. Мо савол метиҳем ба ҳамин ҷавон, савол метиҳем, ки агар ту муттаҳам набошӣ, агар ту мазҳабат мазҳаби ҷаҳмӣ набошад, агар худат дар мазҳаби ҷаҳмии озирӣ набошӣ, ту ба мо бигӯ, ки мо киро такфир кардем, ки такфир шудем? Мушрика мушрик гуфтан ин фарзе аз фарзкардаҳои Аллоҳ аст. Кофира кофир гуфтан, кофири дидаи исботшударо, фарз аз фарзҳои Аллоҳ аст. Кофири кофирра кофир нагӯй, кофир мешавӣ. Ва ҳамин Фулайҷе, ки ту гӯш мекунӣ, Фулайҷ манҳаҷиш айни манҳаҷи мо аст. Фулайҷ яке аз шайхҳои ман аст, ки ман дар наздиш дарс гирифтагӣ ҳастам ва дарси ӯра то ба имрӯз ман дарс мегирам аз шайх Фулайҷ. Дарсҳои онлайнӣ дорад, мо ҳамроҳ ҳастем, дарс мегзарем, китобҳоро мехонем, мекунем, мо мекунем. Ҳамин Фулайҷ шайх аст ва мо иқрор дорем, ақидаи ҳамун ақидаи мо як ақида аст. Фавзон ҳам дар масъалаи такфир, то ҷое ки масъалаи тоғутҳояш меояд, масъалаи султонҳои Саудӣ меояд, ҳаққа мегӯяд. Дар китобҳояш ҳаққа мегӯяд, агарчи ба забонаш нагӯяд. Ҳамин Фавзон ҳам мегӯяд, ки Фавзоне, ки як уламои султон аст, мегӯяд, ки касе ки ширк кунад, мушрик аст, касе ки мушрика мушрик нагӯяд, мушрик аст. Назар кун, китобоша бибин, эй ҷоҳил. Ё ту тавҳидро фақат информатсиони тавҳид мегӯӣ? Имрӯз як моддаам ҳаст, моддаи мадхализм. Ин информатсиони тавҳид аст, яъне ту мехонӣ, ту медонӣ, аммо амал нест. Ду кара ду чор, дар вақти даркорӣ ҳеҷ нест, нол. Тавҳида хундагӣ аст, амаланда фақат ширка мекунад. Ба ҷои тавҳид фақат амал ширк аст. Мадхалия тавҳидиш ҳамин аст. Китоби Усули салосаи Муҳаммад ибни Абдулваҳҳоб мехонад, амалиша бинӣ, фақат китоби кадун шайтона хундагӣ. Бар ин Усули салоса аслан ба ҳарфи аш амал намекунад, фақат тоғутпарастии куфриш ба амал мекунад. Тоғутпарастии куфр аз куҷо? Аз ҳамин уламои султону ва ғайриш гирифтагӣ аст. Усули салосая хунд, аз ёд кард, амал чи? Амал нест. Барои ки Усули салоса тавҳид аст, Усули салоса куфр битоғут аст, бароат аст, имон асту ислом аст. Мо номи ина фақат информатсионни тавҳид мегӯем. Тавҳид фақат информатсионни намешавад, тавҳид амалӣ аст. Тавҳида хунда, амала накарда, ман муваҳҳидам гуфтан ин дурӯғ аст, ин кофир аст. Барак Аллоҳ фик.